هیچ گاه خیانت کردن در کار نیست. تکه به همین ملت کنید، تکه به همین سرزمین آزادی کنید. جای نماز که پرتافتید، نماز خواندید، رو به قبله فاتحه را در حق همین ملت همین سرزمین کنید. شما دیگر نگیرید. در یگان دولت دیگر ما شما را انتظار نیستند. آنها کسان جنگ پیشروندی فراری بودند بدانند. شهری غریبی را چشیدند. салом алайкум ба ҳама подписчикои канали юристиҷей, ба ҳама тамошобинони ҳамин видео. хеле ки дидем дар аввали ҳамин видео як ролик монда будем суханронии муҳтарам ҷаноби олӣ эмомалӣ раҳмон буд. дар уҷа беҳтарин суханҳо гуфта шуда буд ва боварӣ дорам ки баъди суханҳоро шунидан ҳар касе ки ҳамин навора тамошо кард ҳисси меҳру муҳаббаташ нисбат ба ватан хеле зиёд мешавад. ва чӣ гуфтанем, бояд хеле ки ҷаноб қайд кардан ҳамчунин рафтор кунем, ҳамчунин хислатҳо дошта бошем, то ки ояндаи миллат ай мо ҷавонон вобаста ва мо ҷавонон бояд яке аз сабабҳои пешравии тоҷикистони азиз бошем. дар чӣ рушде набошад каме ҳам саҳми худморо бигзорем, яъне ки баҳри ҳар як ободие ки дар ватан мешавад саҳми худморо оянда бигзорем. худованд ватани моро ҳамавақт тинҷу ором нигаҳбон бошад, ҳамаи халқи тоҷика худованд нигаҳбон бошад. ҳамин фикри ақидаи ма буд. хостам дар ҳамин видео дар охири ҳамон ролик фикри ақидама баён бикунам. боварӣ дорем ки ҷавонмардои ватандӯста, халқи мо ватандӯстанд. хай бо ҳар як кас метавонад фикри ақидаи худша дар поёни ҳамин видео бинависад, то ки чӣ хеле меҳру муҳаббат ба ватанаш дорад метавонад фикри ақидаша баён бикунад. ва дар канали ма юристиҷей подписатсия кунед. ягон савол боша, саволтона метавонед пешниҳод бикунед. дар паноҳи худо бошем бародаро, ҳама каса.